Ич хеле пародай боби? Ич паланга. Чу паланг чандш мегӯй? 1300 мегӯй. 1300 сомонш мегӯй. Бозор чандш кард? Бозор 1000 сом кард, 1950 кард, надод. 950 1000 сомонш кайсам бародаро, дақиқа додагиш нест. Раҳмат калом бобо. Тағои чандш мегӯйра? Аката биёр намеёй. 1600. Нар гӯспанда ё чӣ? 1600 сомонш мегӯяд. Иша 1800 сом бародар. Иша чӣ? 1600? 1600? Ишам 1600 сомон. Ина бародаро нарх навои гӯспандо. Раҳмат калон ака. Тағоира чанд мегӯӣ? Хати бачааш? Оча бачара 1600 сомон мега. Гӯспанди оча бача 1600 сомон. Раҳмат калон ака. Тағои оча бачара чанд мегӯӣ? Гӯспанди оча бачара 1800 сомон мега бародар. Диди ҳам қолидалило ки Салом алейкум. Худо ки баракат гирад. Хча тофа 1000 сом мега. Чандиш кайса яка? 820 сомон. 800 сомон. 800 сомонш кайса хча тофа надудайсас. Мешава. Чӣ мегӯ? Тағои гӯспанди оча бача чанд меге? Оча бача нест ку? И хча тофа чанд меге? 550 сом худиш тофа. Иши 800. Иша 800 сомон мега, инами майдак 550 сом. Тағоира чанд меге? 750. Ира 750 барача. 750. Бозор чанд чика? 650. Бозорда 650 сом. Не, не, та биёрам ёд. Бозорда 650 қайсам бародаро додам. Ака ёра чанде меге? 1200. Барачҳои калонкора 1200 сомон мега. Ё наран ё мода? Наран, а? Қишқорам қабдаш 1200 сомон шуда. Бозор чанд шуда? 1050. 1050 сомони бозор кард шу бародаро. Нархи набуд. Раҳмат калон ака. Акай буз чанд мегуфта боша? Ира 11 мега. 1100 сомонш мега. Фақат сурат бузи оча бача. 11 гуфтеса. 11 мега. Фақат сурат мегиреш, ток нест. Интернет намепартам, чӣ бало? Мумкин нест, мумкин нест. Бозор чанд кард боби? Ки? Бозор чанд кард? 900 сомон бародаро бозор кардаш, лаиқа додагиш нест. Нӯҳш кардас, ҳаштш та мегиримш мардак бурина. Бе ягон чи. Ира чӣ боби? Ира чанд мегӣ? Ира барачара. Бузичара 450 сомон. Ағо ёра чанде мегӯӣ бузия бузичаркора? Бузичаркора 350 сомон. И гӯспанд чи? Барача. Барачара 700 сомон. Нархи бузича ва барача. Тағои ёра чанде мегӣ? Ира? Ҳо. 1400 сомон. 700. Гӯспанда ё? Гӯспанда 1400 сомон. Нозоида тухлия. Нозоида ёли. Иш чи якаи бузи? Иш нихни. Буза 950 сомон. Нархи Раҳмат калон тағоиҷон. Акай гӯспанди очабача чанд гуфтӣ? Очабача 23 акаҷон. 2300 сомон мегӯяд гӯспанди очабача. Ёш гӯспанда. Ёш. Чанд метри? И худаш тоқа чанд аст? Худаш тоқа 800. Ё қаблан баъд на. Охира тоқа намефурӯшам, ира ки намебарад? Тоқа намефурӯшам. На дорам, на калон калон биё. Чандишу мегӯй? Бозор 2000 кард, ҳам 2000 кем дигар. 2000 ҳар ша бозор кард, ҳам 2000 мега мешавад. 1000 сомон медонаш. И чанд ай тағои? И буз 500 сом. Буза 500 сомон мега. И барачаҳо чи? Барачаҳо якш нара, якш мода, қишқорчаш 1000 сом, иш 900 сом. И қишқорча ая? Қишқорчара 1000 сомон мега, и гӯспанчара 900 сомон. Нархи нав. Ина гӯспанди очабачара 1800 сомон мега. Гӯспанди очабача 1800 сомон. Салом алейкум. Чанд шиди айтай? 1800 сомон мега, аю тағои ай. Худоро шукр. Акайра чанд меге? 1400 акай. Қучқурча. Қучқура ё? Қучқура 1400? Савдо дорам. 1400 сомонш мега бо савдо. Бозор чанд чика? 1200 када. Бозорда 1200 сомонш кам бародар. Ира чанд мега? Тағои ёро чанди меге? Иша ҳафтини мегу, иша нӯҳ. Иша 900 сум мега, иша 700 750, иша 750 мега, иша 900 сум. Ё такан ҳардуш? Ҳардуш така. Ҳардуш такан. Тағои барачара чанд гуфте? Барача. Барачара 500. Иша чи? Иша 650. Иша 650 сом. Бо арзон мешавад иша така. Бо савдо мешавад. Тағои чанд шумо мегӯ ёра? Ёра ҳардуш якини мазорака. Ҳардуша 1500 сом. Бозор ягон чӣ кард? 1300 сом. Ҳардуша 1300 сомон кардам бародаро. Дақиқа додагӣ шуд. 8 мегӯ, муомила дорам. Эй буза бародаро 500 сомонш мега. Ай така ё? И така дошт бародаро 500 сомон. Чорним 450 сомон бозор кардш бародаро. Дақиқа додагӣ шуд. Акайра чанд меге? Салом алейкум. Така ё? Такара 1200 сомон мега. Ин бозор чиш кард? Бозор 900. 900 сомон кард? Бозорда 900 сомон кард. Акай такара чанд меге? Такара 12 меге. Такара 1200 сомон шуд. Бозор чанд кард? Я бозор 9 бозорда 950 сомон. Иша чанд меге тағои? Такара 1000 сомон. Ин бозор чиш кард? 7.5? Бозорда 750 сом. Ина бародарон нархҳои такара. Тағоё ҳар стакан чандиян? 1100 гуфтем, ира 1000 савдо кун. Ира 1000 сомон мега, иша 1100 сом. Якам фақат аймот пул кор мекунем. 1000 сом, ира 1000 сом мега, ма якша уша 1100 сом. Бозор чанд чукар тағои? Ира 9.5 када, ура 8.5. Ира 850 сом, тан ира 950 сом. Такой. Хча якам яко, баъд хча бубина дар интернет. Хча дар интернет бубина кайф куна охир. Ёра бародаро ҳарча 2000 чанд 2200 ҳарча 2200 сомон мешавад. Иша 1300 сомон. Ира 1000 чанд гуфтӣ? Не бази оча бачара 1200 сомон. 1200 сомон бази оча бача. Ира 1000 сом гуфтӣ ака? 900 800 бозор кардеш. Ира 900 сомонш мега, бозорда 800 сомонш. Иша чи ака як бор бахшиш? 650 мега 580. 650 сом мега 580 сом бозор кардеш бародар. Иша чанд гуфтӣ ака? 1200. 1200 сом. Бозор чанд чида? 950. Ира 1200 сом мега, бозорда 950 сом. Ина бародаро нархнавои тако бузи оча бачаво барачаво. Акайра чанд мегӯ? Нараи мода? 1100? 1200? О, 1200 сомонш мега ин гӯсфанда бародаро. Бозор чанд чикар? Бозор 900. 900? Бозорда 900 сомонш бародаро. Дақиқа додагӣ шуд. Раҳмат калон ака.